Бигзарам чун аз ҷаҳон ёдам кунед, дар куҷое гуфта фарёдам кунед. Баъди мурдан то нагардам бенишон, зикри хайре дӯстон шодам кунед. Ва мега: ёрону бародарон маро ёд кунед, ёрону бародарон маро ёд кунед, тобути маро зи чӯби шамшод кунед, тобути маро қадам қадам бардоред, дар хоки сияҳ монеду фарёд кунед. Садарех номат гум мешава, полностью инамиҷа тай хокат мекунад. Гардон моро, Парвардигоро, мо ай биҳиштат умед дорем, азоби дузахта да мо ҳаром бигардон. Омин, омин, омин. Ҳам масҷид ва ҳам Каъба ва ҳам қибла баҳона аст. Диққат бикунӣ, нури Худо дохили хона аст. Дар масҷид ва дар Каъба ба дунболи чӣ ҳастӣ? Аввал ту бибин, қалби касеро нашикастӣ? Ин гуна чаро дар пайи исботи Худоем, ҳамсояи бо гушна ва мо сер бихобем? Дар хилқати мо роз ва муаммои Худо чист? Инсон худаш оинаи як Каъба магар нест? Бархез ва каме Каъба ё мол худат бош, чанги ба нақобат бизан ва мол худат бош. Тасвири Худо пушти ҳамин кӯҳна нақоб аст. Тасвири Худо возеҳ ва чашмони ту хоб аст. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي.